салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 10 июни соли 2025 қарор дорем дар боғи ман, деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб. ман қарор кардам ҳамин сол дерам шудагӣ бошад тарбуз корам ва тарбузро зери килёнка ва бо истифода аз бари оби қатрагӣ, ҳамҷа лентаи оби қатрагӣ рафтагӣ аст пананҷода. ва муроҷиат кардам ба акаи Сулаймон аз Бохтар, он кас ниҳолфурӯш буда, ниҳоли помидорро ҳарчи гуфтам ки ба ман ниҳоли тарбуз теки гуфт, ба ман ниҳоли тарбуз надорам гуфт ва ана ҳаминро рӯй кард. тарбуз навъи Хазера F1 будааст ва гуфт ки ниҳоят тарбузи зуруш ҳаминае. хай мо тарбузкор нестем, бовар мекунем, чунки он кас одами бисёр тарбузкори умуман деҳқони асил ҳастанд ва гирифтем аз ҳамин кас равон кардану коридем. дар мобайни намедонам як 10 рӯз шуд ё нашуд ҳамин тарбузи коридаги моро аллакай баргҳои асосияш буромада истодааст. ҳамаш буромад. ха аз нашунамои ин тарбуз, натиҷаи ин тарбуз худо хоҳад насиб бошад, мо ба шумо доим навор нишон метиҳем, тарбуз пухта расад кушта нишон метиҳем ва кадоме агар тарбузкор бошад ҳаминро акаи Сулаймон ба мо тавсия дод. ҳозирам дер нашудааст, чунки тарбуз дар 90 рӯз 100 рӯз пазад агар ҳозир бинед 10 июн, июл, август, сентябр, октябр аввала тарбуз мепазад аллакай. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворе аз таҷрибаи тарбузкории мо зери плёнка бо истифодабари оби қатрагӣ. дар паноҳи худо бошед, подписатсия кунед.